дар муассисаи давлатии осорхонаи миллии тоҷикистон ба ифтихори ҷашнҳои бостонии халқи тоҷик аз ҷумла садда ҳамоиши илмии назариявии ҷумҳуравӣ дар мавзӯи садда паёми нур аз умқи таърих бо иштироки масъулин олимону пажӯҳишгоҳони ватанӣ баргузор гардид. таъкид гардид ки садда аз қадимтарин ҷашнҳои мардумони ориёйтабор ба шумор рафта, моҳияти онро пирӯзии рӯшноӣ бар торикӣ, гармо бар сармо ва некӣ бар бадӣ ташкил медиҳад. ҷашни садда дар тоҷикистон расман охири моҳи январ ҳар сол ҷашн гирифта мешавад. Он ба охири чиллаи калон рост омада, муждаи наздикшавии анҷуми фасли зимистон ва сарморо медиҳад. садда 50 шабонарӯзро то форорасии наврӯз дар бар гирифта аз наздик омадани фасли баҳору оғози корҳои кишоварзӣ хабар медиҳад. ёдовар мешавем ки 6 декабри соли 2023 зимни иҷлосияи 8-уми кумитаи байниҳукуматии оид ба ҳифзи мероси фарҳангии ғайримоддии ЮНЕСКО ҷашни садда ба феҳристи мероси ғайримоддии башарият ворид гардид. Президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон низ барои пост ва гиромӣ доштани расму оин, урфу одат ва анъанаҳои ниёгони мо диққати махсус дода, пайваста таъкид менамояд ки дар баробари ифтихор кардан аз мероси оламшумури аҷдодии худ онро соҳибӣ кунем, омӯзем, идома диҳем ва барои наслҳои оянда ҳамчун ганҷинаи бебаҳои ҳувиятсоз ба мерос гузорем. Дар паёми навбатӣ ба Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон зикр намуданд ки воқеан Наврӯз меҳргон, садда ва тиргон ки таҷассумгари андешаҳои инсондӯстӣ ва бузургдошти табиат мебошанд ва анъанаҳои давлатдории гузаштагони ориёии мо ки дар таърихи башарият нақши мондагору таъсиргузор бозидаанд, асоси ҳуввият ва асолати мо тоҷикон мебошад. Дар охир миёни иштирокчиён муҳокима ва табодули афкор сурат гирифт.